пазируфта шудани ташаббуси навбатии Тоҷикистон оид ба соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон намудани соли 2025 аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ мояи ифтихор буда, собитгари он аст, ки кишвари мо дар ҳалли масъалаҳои аҳамияти байналмилалӣ дошта таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир мекунад. эълони рӯзи байналмилалӣ ва соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо, ки аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Созмони Милали Муттаҳид пешниҳод карда шуд, онро 153 кишвари узви ин созмон якдилона ҷонибдорӣ намуданд. тафсилоти бештари мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. тағйирёбии глобалии иқлим яке аз мушкилот ё муаммои экологии башарият маҳсуб меёбад. дар Тоҷикистон ҳам гармшавии иқлим яке аз проблемаҳои собиқадории экология ба ҳисоб меравад. далели тағйирёбии иқлимро дар обшавии пиряхҳои Тоҷикистон мушоҳида кардан баръало мумкин аст. мувофиқи далелҳои яхшиносон таи 10 солаи охир пиряхҳои Тоҷикистон, ки аз муҳимтарин манбаи оби минтақаанд, қариб 30% ҳаҷми худро гум карданд ва ин тамоюл пайваста идома дорад. пиряхи Феченко бузургтарин пиряхи қидаи хушкии замин дар ин давра қариб 1 километр кӯтоҳ шуда, масоҳаташ ба андозаи 11 километри мураббаъ ихтисор гаштааст ва ҳаҷман тақрибан 2 километр мукааб ях талаф ёфтааст. обшавии босуръати пиряхҳо ва коҳиши захираҳои об барои иқтисоди кишварҳои Осиёи Миёна низ паёмади манфӣ дар пай дорад. бахши асосии захираҳои оби минтақа аз кӯҳҳои Тоҷикистон сарчашма мегирад ва дар сурати коҳиши оби дарёҳо ба соҳаи кишоварзӣ, бахусус арсаи кишт ва парвариши пахтаву боғҳои навбунёд, ки аз маҳсулоти асосии содиротии бисёре аз ин кишварҳост, хисороти зиёде хоҳад овард. 71% кураи заминро об ташкил медиҳад ва аз ин 29%-ро бошад хушкӣ ва аз 71% ки об ташкил мекунад, сарчашмаи ҳамаи ин обҳо аз ҳисоби уқёнус, аз ҳисоби обҳои зеризаминӣ ва аз ҳисоби пиряхҳо ба ҳисоб меравад. ва аз ин 71% танҳо 97.5% ин обҳои дар тамоми дар кураи замин мавҷуд буда, ин обҳои ғайриистеъмолӣ ҳастанд, яъне обҳое ҳастанд ки шӯр ҳастанд ё ки дар таркибашон намак дорад ва барои истеъмол ба инсоният иҷоза дода нашудааст. ва дар маҷмӯъ аз тамоми обҳое ки дар кураи замин мавҷуд ҳастанд, танҳо 2.5% он барои истеъмол иҷоза дода мешавад. халос аз 2.5% обҳое ки барои истеъмол ҷудо шуданд, 186% он аз ҳисоби пиряхҳо сарчашма мегирад. пешвои муаззами миллат ҷиҳати пешгирӣ аз ин хатарҳо ташаббусҳои худро ба ҷомеаи ҷаҳонӣ, манзури ҷомеаи ҷаҳонӣ намуда истоданд. ҳамин аст ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маросими ифтитоҳи конфронси дуюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии об барои рушди устувор солҳои 2018-2028, ки дар шаҳри Душанбе доир гардида буд, таъкид намуданд, ки обшавии захираҳои барфу пиряхҳо ва яхбандии абадӣ метавонад таъсири пайдарпай дошта бошад ва суръати гармшавии глобалиро боз ҳам тезонад. ин мушкилот дар роҳи расидан ба ҳадафҳои рушди устувор дар кишварҳои гуногун, аз ҷумла Тоҷикистон, ки кишвари кӯҳистон ва дорои захираҳои бузурги обӣ, махсусан пиряхҳо мебошад, монеи ҷиддӣ эҷод менамояд. тибқи таҳлилу натиҷагириҳои мутахассисон, танҳо дар чанд даҳсолаи охир беш аз 1000 пирях дар Тоҷикистон аз байн рафта, ҳаҷми умумии пиряхҳои кишвар ба андозаи тақрибан 3-1 баробар кам гардидааст. роҷеъ ба ин масъала роҳбари давлат зимни суханронияшон зикр доштанд, ки агар обшавии пиряхҳо суръат гирад, Осиёи марказӣ ба камбуди об дучор мешавад. аз 14 000 пиряхҳои хурду калони Тоҷикистон, ки барои тамоми минтақа аҳамияти ҳаётӣ доранд, дар давоми 30 соли охир беш аз 1000 пирях ба нобудӣ расидааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар нишасти сеюми пешвоёни эътилофи обу иқлим аз гармшавии иқлим ва обшавии пиряхҳо суханронӣ намуда зикр доштанд, ки дар айни замон ин захираҳои ҳаётан муҳим зери таъсири шадиди тағйироти иқлим қарор гирифтаанд.
ҳоло он ки тоҷикистон аз ҷумлаи кишварҳои саноатӣ ба шумор меравад ва 98% нерӯи барқи кишвар дар нерӯгоҳҳои барқии обӣ, манбаи барқароршаванда ва аз лиҳози экологӣ тоза истеҳсол мешавад, ин масъала дар ҳақиқат барқароршаванда ва аз лиҳози экологӣ тоза истеҳсол мешавад. ин масъала дар ҳақиқат хеле муҳим аст, чунки пиряхҳо сарчашмаи асосии обҳои ширин ба ҳисоб мераванд ва захираҳои онҳо зери таъсири гармшавии глобалӣ бо суръат дар ҳоли коҳишёбӣ қарор дорад. пазируфта шудани ташаббуси навбатии ҷониби Тоҷикистон оид ба соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон намудани соли 2025 аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ мояи ифтихор буда, собитгари он аст, ки Тоҷикистон дар ҳалли масъалаҳои аҳамияти байналмилалӣ дошта таваҷҷӯҳ зоҳир мекунад. ҳарчанд кишвари мо аз ҳисоби захираҳои обӣ яке аз ҷойҳои намоёнро ишғол мекунад, бо вуҷуди ин бояд ба сарфи беҳудаи об дар фаъолияти истеҳсолии аҳолӣ роҳ надиҳем. об неъмати бебаҳо, боигарии муқаддас ва ояндаи мост. Маъруфи Назри, Фахриддини Карим, Намозали Эргаш барои барномаи иттилоъоти Ахбор.